салом дӯстон, бозии бисёр муҳим ва таърихи кулли мухлисони футболи тоҷикро интизор аст. Гап албатта сари бозии мунтахабҳои Тоҷикистон ва Қирғизистон меравад. Ду рақиби принсипиалӣ ба майдони набард ворид хоҳанд шуд. Бозии дастаҳои номбурда солҳои охир пайваста ба як муҳориба мубаддал мешавад. ҳарорати бозӣ ҳеҷ касро ором гузошта наметавонад. Бо назардошти ҳамаи он ҳолатҳое ки дар саҳнаи сиёсӣ байни ин ду кишвар мегузарад, шайдияти ин рақобат дучанд мешавад, новобаста ба он ки ҳар дуи тими миллӣ аллакай ба бозиҳои ҷоми Осиё рохат гирифтанд. Баъд аз бозии Фаластин ва Филиппин ки дуввумин ба мағлубият рӯбарӯ гардид, маълум шуд ки аз гурӯҳи мо ду тимҳои Тоҷикистон ва Қирғизистон соҳиби саҳмияи ҷоми Осиё шуданд, аммо бозии рӯбарӯ маълум хоҳад кард ки онҳо бо касби кадом зина ба мусобиқаи муҳим рохат мегиранд. Имрӯз мо дар бораи ҳамин ва дигар хабарҳои муҳим гап мезанем. Дӯстон, футболи бошгоҳӣ ба танаффус рафтаам бозиҳои мунтахабҳо наемонанд ки мо зиқ шавем. Англия дар майдони худ Венгрияро пешвоз мегирад. Германия боз бо Италия рақобат мебандад. Нидерландҳо қувваи худро бо Уэлс месанҷад. Мунтахаби Украина бошад бо Ирландия ба майдони набард мебарояд. Тамошои бозиҳоро бо 1x ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссылкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. طبق خبرها با فوتبالبازان قرغیز برای غلبه بر رقیبان تاجیکشان $300,000 وعده کردند. با فوتبالبازان تاجیک برای غلبه بر قرغیزها جام $80,000 وعده شده است. تا کدام اندازه این خبرها درستن گفتن خیلی دشوار میباشد. به هر حال در یگان جا رسما درباره چنین مبلغ گفته نمیشود. این را استادی مربیان، فوتبالبازان و نفران خیلی نزدیک به دسته میدونند و خلاص. بعدا معلوم میشد که حقیقت در کجا است. وعده کردن پول جهتی مثبت دارد و موتیواسیون بیشتر میبخشد. پوشیدن است که برای آن بازی تیز و تندتر می شود. هر یک بازیگر مقصد و نتیجه نهایی را اندیشه کرده بازم قوا و نیروی نو میگیرد. تا همین دم منتخب ما در گروه پیش صف می باشد. ما 4 گل بعد دروازه میانمار و 1 گل بعد دروازه سینگاپور زده خودمون گل سر ندادیم. قرغیزها هم 2 غلبه را صاحب شدند و اما با صاحب گل‌های کمترشان از ما یک زینه پس قرار دارند. یعنی مساوی با دلخواهی به نفع بازیگران ما خواهد بود. ягона натиҷае ки бо он қирғизистон ба садри ҷадвал мебаранд ин ғалабаи онҳост. бозӣ дар қирғизистон мегузарад ва ин то андоза кори рақибонро осонтар мегардонад. онҳо дар шаҳри бишкек дар шоҳиди мухлисони худ бозӣ хоҳанд кард ки метавонад кӯмакашон намояд. дар ҳайати дастаи миллии мо Даврон Эргашев бозӣ нахоҳад кард. ӯ ва сармураббӣ гапояшон гурехта аст. ҳамчунин Комрон Турсунов ҳам дар ҳайат дигар нест, вале ӯ барои Пётр Сегрт нафари асосӣ дар ҳуҷум ба ҳисоб намеравад. дар ҳайати Қирғизистон ҷиддӣ аст. яке аз чеҳраҳои асосии ин кишвар Виктор Майер ки дар Олмон бозӣ мекунад, бар зидди дастаи мо ба арсаи рақобат ворид намешавад. ғалаба, ғалаба ва бозам ғалаба. дар ҷарони мавсими гузашта маълум буд ки қисми зиёди футболбозони хатти дифои дастаи Челси аз сафи лондониҳо меравад. яке аз чунин нафарон Маркос Алонсо ба ҳисоб меравад. дифогари испанӣ дар рафти мавсими испаришуда пайваста дар ҳайати Челси ба майдон меомад. бо назардошти осебпазирӣ Бен Чилвел, Алонсо ҳамеша дар ҳайати асосӣ буд. ӯ дар бозиҳои муҳимтарин гол ҳам зад. ягона мушкилие ки мутахассисон ба дифогари испанӣ раб медиҳанд, ин барнагаштани ӯ ба хатти ҳимоя мебошад. вале мавсими гузашта Алонсо дар ин ҷодаи бозиам пешравиҳо кард. ӯ ҳам ба хатти ҳамла кӯмаки худро дареғ надошту дар ҳоли дифоъ кардан ҳам муваффақ буд. Челси дар роҳи ҷавон гардонидани хатти дифоъ аст. аз ин лиҳоз сари роҳи ҳимоятгароне ки ба синни бознишастагӣ наздика намегирад. ба Алонсо дастаи Барселона таваҷҷӯҳи сахт дорад. ҳанӯз дар рафти мавсими сипаригашта мароқи хоси каталониҳо ба ин бозингар дида мешуд. он вақт Барса кӯшиш кард ки то анҷоми мавсим бо Алонсо шартномаро ба имзо расонад, вале баъдан тарафҳо ба хулосае омаданд ки ҳамаи масъалаҳоро пас аз тамом шудани чемпионату ҳаллу фасл кунанд. Маркос Алонсо то тобистони соли 2023 бо лондониҳо шартнома дорад. нархи ӯ айни ҳол 15 миллион евро гуфта мешавад. тибқи маълумото байни Алонсо ва Барселона аллакай ҳамаи бандҳои шартномаи ӯ ҳаллу фасл гаштанд. бояд Барселона ва Челси дар бораи нархи гузариши дифогари испанӣ ва ҳамчунин бонусҳо суҳбат карда ин трансферро ба анҷом расонанд.
Маркиньос ба Арсенал гузашт. Аз шунидани ин хабар ҳамагон дар ҳайрат монданд. Чаро Маркиньоси ПСЖ пулу мол, даромади ҳамешагӣ ва мавқеъро дар ҳайати асосии ПСЖ монда ба Арсенал гузарад. Аммо маълум шуд ки ин Маркиньоси дигар будааст. Бузони ҷавоне ки то ин дам дар дастаи Сан-Паулу бозӣ карда буд. Аз мавсими навбатӣ ин футболбози ҷавон дар сафи лондониҳо бозӣ хоҳад кард. Ин хариди якуми Арсенал дар ин равзанаи трансферӣ мебошад. Нархи ӯ танҳо 3.5 миллион евроро ташкил медиҳад. Дар бораи ин бозингар маълумоти хеле кам аст. Ӯ ба чӣ кор қодир хоҳад буд, ҳеҷ кас намедонад. Вале як чиз маълум аст ки бо нархи хеле арзон лондониҳо ин бозингарро ба сафашон ҷалб кардаанд. Шартномаи Маркиньос бо дастаи бразилӣ дар ҳоли тамомшавӣ қарор дошт. Сан-Паулу ғайр аз фурӯхтани ӯ дигар илоҷе надошт, чун баъд аз чанд муддат ӯ метавонист бепул тарки даста сӯзад. То ҳамин дам дастаи Вулверхэмптон хеле наздик ба харидории ин футболбоз буд. Арсенал дар лаҳзаҳои охирӣ пайдо шуда Маркиньосро аз гургон дуздид. Айни ҳол дар додгоҳ ин масъала баррасӣ мешавад, аммо Маркиньос бе ягон шаку шубҳа ба Арсенал насиб гардид ва ҳоло иҷозати гол кор мегирад. Ӯ ҳам дар канори рост ва ҳам дар канори чап дар мавқеи вингер метавонад бемалол бозӣ кунад. Билохир Бавария ва Ливерпул сари маблағи гузариши Садио Мане аз Англия ба Германия ба мувофиқа расиданд. Тибқи маълумотҳо дастҳо айни ҳол дар бораи 30-40 миллион ҳарф зада истодаанд. Ҳамчунин ба ин маблағ бонусҳо зам мешаванд. То ҳамин дам мюнхениҳо аз Ливерпул талаб карданд ки Садио Манеро бо нархи 30-35 миллион ба онҳо фурӯшанд, вале мерсайдиҳо аз 40 миллион камтар сухан намекарданд. Худи клуб ҳам ба ин трансфер розигиашро додааст. Гуфта мешавад ки клуб мехост ки Манеро дар ҳайат нигоҳ дорад, вале баъд аз риз кардани хоҳиши рафтани ҳамлагари сенегалӣ андешаи худро тағйир додааст. Тибқи хабарҳо Бавария бо Мане ҳамаи корҳоро тах карда, акнун масоили марбута ба ин мавзӯъро бо Ливерпул бояд ҳаллу фасл гардонад. Худи Мане ин трансферро қабул дорад ва хоҳиши бозӣ карданаш дар Бавария аллакай маълум шуд. Баъзеҳо бар он назаранд ки 30-40 миллион барои футболбози мисли Мане кам аст. Нархи ӯ бояд хеле қимат бошад. Бозингаре ки дар Ливерпул пайваста медурахшид ва дар сатҳи баланд бозӣ карда буд, бояд на кам аз 60 миллион фурӯхта шавад. Наход бозингаре ба мисли Ферран Торрес ба Барселона бо нархи 60 то 80 миллион гузараду Мане танҳо 40 миллион арзиш дошта бошад. Гап сари он меравад ки шартномаи ҳамлагари сенегалӣ дар ҳоли анҷомёбист. Аз ин лиёз баҳои ӯ баробар ба 40 миллион муайян гардидааст. Қарордодаш то июни 2023 амал мекунад. Дар мавсими гузашта Садио дар 51 бозӣ иштирок карду 23 гол ва 5 ассистро ба номаш сабт кард. ба ҳамин тамом боридарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обунашданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.